хабари аз 1 феврали соли ҷорӣ боло рафтани нархи алоқаи мобилиро муштариён ба таври гуногун арзёбӣ мекунанд. 22 январ аксари ширкатҳои мобилӣ ба муштариёни худ паёмак фиристода онҳоро огоҳ карданд, ки нархи хидматашон то 10% қимат мешавад. Амин нархо баланд мешавад, любой чида уже омӯхта шудагием. Мумкин пула дертар биспорум. Мумкин натонум вақташ ба спориданам, хе дертар меспорум. Як ҷиҳат хубе ки мақсад мардум аз амин кӯдакҳое ҳастанд ки ноболиғ ҳастанд, сар то по интернет саркор доранд. Яке аз сабабҳо амин нархш баланд шавад ки бисёртар амин кӯдакҳо истифода набаранд. Бисёр хуб мешавад. Хай чӣ дар кор аст, ҳамн гапзанӣ зиёдам чӣ дар кор аст. Ҳамин одами бо фаҳм, одами бо савод дар 1 дақиқа, дар 2 дақиқа ҳамаи гапшона мезанад. Ҳар ҷиҳат хуб кард ки мақсад ҳамин қадар ҳамин мардумам кам истифода мебарад телефон. Камтар гап мезанем хайр. Агар нархам қимат бошад ва сифат соз бошад, хубе. Мешавад хай зиндагӣ. ширкатҳои мобилӣ ҳозир нашуданд, ки сабаби гароншавии нархи хадамоти мобилиро шарҳ диҳанд, аммо дар сомонаҳои интернетии худ хабаре нашр карда далелҳои болоравии нархҳоро номбар карданд. онҳо дар ин бора ба суоли баъзе муштариёни худ низ посух доданд. расман муроҷиат кардам ки сабабаш чӣ бошад, ки барои чӣ баланд мекунанд. Аз он ҷо оператор ҷавоб доданд ки сабабаш баланд шудани хароҷоти онҳо барои расондани ҳамин хизматрасонӣ аз ҷумла аз сабаби баланд шудани нархи қувваи барқ ки онҳо истифода мебаранд ва инчунин якчанд сабабе ки бо таварруми асъор вобаста аст, аз ҳамин нуқтаи назар онҳо баланд карда истодаанд. ба қавли Гулов, ин болоравии хадамоти алоқа барои муштариён бетаъсир намемонад, зеро на ҳар кас барои чунин нархҳо маблағи кофӣ хоҳад дошт. масъулони хадамоти алоқаи Тоҷикистон гуфтанд, огаҳ нестанд ки ширкатҳои мобилӣ нархҳоро боло мебаранд. шумо бори аввал шундистед масъалаи SMS паёмаку. дар бораи нарх нав ягон гап нест, ягон тағйирот ҳам нест. ман худам ина шахсан ҳамчун муштарӣ ягон паёмак менӯштам дар ин бора. дар хадамоти зидди инҳисорӣ низ ҳозир нашуданд, ки шарҳ диҳанд, ки оё нархҳои нав бо ин ниҳод ҳамоҳанг шудаанд ё не. ба гуфтаи хадамоти алоқаи Тоҷикистон, шумораи умумии муштариёни ширкатҳои мобилӣ аз 8 миллион нафар бештар буда, ки аз ин қариб 6.5 миллиони онҳо фаъоланд. аз сӯи дигар, Тоҷикистон ба гурӯҳи кишварҳои бо заифтарин суръат ва хадамоти интернетӣ дохил мешавад ва яке аз сабабҳояшро мунтақидон ба дасти хадамоти алоқа додани ин соҳаи замони сердаромад ва пешрафтаву пуррақобат дар Тоҷикистон мегӯянд. ин хадамотро Бек Зуҳуров, қудои президенти Тоҷикистон раҳбарӣ мекунад.